ассалому алейкум дӯстони азиз, сӯзе назарин саломатиҳо хубай. дар маҳаллаи Зарафшон қарор дорем, назди поликлиникаи 14. нигоҳ кунед, иҷа як нуқтаи савдора ман шумода тавсия дода будам. боз ҳам ҳозир аксия рафтестай, хостум як навори дигар гирифта нишонтиям. хулас поёни поликлиникаи 14 мешава, рӯ ба рӯи янами истгоҳ шаҳраки 117 навистагиай. бинен ясмин шоп, ясмина шоп либосҳои занона, дариҷа духтарако аз 80 сомон сар мешава. киртои фасони духтагӣ аз 50 сомон сар мешава. либосҳои кӯдаконаи фасони туркӣ. хулас биёин бохтон бинед шлёпко 90 сомонаи турецкиян. то охири навора тамошо кунед, боварӣ дорум маҳқултон мешава. ин тарафш бошад стадион ая, аз ин тараф стадион мешавад. мина нигоҳ кунед. хулас ба осонӣ боварӣ дорум ки пайдо мекунен ин нуқтаи савдора. ози ворид мегардем, бо ма якта ба якта нархора шумода мефаҳмонам. ина духтарако вориди нуқтаи савдо мегардем. ҳамаи чӣ доран, либосҳои кӯдакона аксия шудагиай, мана пойафзол, сумка, киртои духтагӣ, материал. تا آخر تماشا کنین. حاضی یک تا به یک تا نرخوشم میفهمونم تونه. دخترکو اولین چیزی که خواستم شما را نشون بدم پای افزالاشونه همش 100 سومونی شدگن. ترکیه نه منه турецки тозаян диден инами шлёпкошон ҳамаш качествои беҳтарин доран. 100 сомон. ина ҳермесои оригинал 100 сомон. нами ряд кадомиша мебинен 100 сомон. духтарако марама доставка доран. касе доставка мехоҳад доставкатон мекунанд. хоҳен нависен биёен айпеш бинен. ино чанд сомон? ино 220 сомон. ана платформао чи 220 сомон. ина нигоҳ кунед, пойафзолам бисёр доран. нархошон ҳамаш арзон шудагиай. ина бинед бачагӣ ҳаст, духтарона ҳаст. ин нархора бо метавонед ҷудогона ахчона пирсен. ина хеле шлёпкачаҳо ҳастанд 50 сомон. ино некам қабақувати хушрӯан туркиян духтаро. аҷоиб ма духтариша гирифтагим кӯдакода зурай гарантияш кати. ана инора 200 сомонӣ кардагиан. фасониша бинед. ин нархи пешинаш чанди буд? 350 будай. ҳозир 200 сомон шудагиай. ина ин модел чи 200 ҳамаша ин тарафа 150 сомон. ин сабза диден духтарако чӣ қадр хушрӯчаян. 200 250 150 инам хеле нарх доран. пойафзолошонам ҳамаш сифатҳои олиян духтарако арзон шудагиан. ина қисми поёна бинен 100 сомониян на ҳамаш. ина шлёпко ҳамаш 100 сомониян. 90 сомон. 90 сомон нигоҳ кунен. ҳамаш туркияй. каседа дар кораи ҳатман ина нависен доставкатон мекунанд. баъдан духтарако кӯдакона либосои кӯдаконаро арзон кардагиан. турецкиёи тозаяй. нигоҳ кунед 50 сомон. ин амуду 60 сомон. ин амуду 60 сомон. ҳозир то охира тамошо кунем 50 сомонаҳошам ҳаст. мана бинед чӣ хел сифатҳои хушрӯан. нигоҳ кунед ласиначаҳош кати ҳам духтарӣ ҳам писарона доран. 60 сомон. мана 60 сомон. қаҷоибакае сифатҳошам нағзакан духтарако. марамат биёен. ана ино 50 сомонан. шортикчаҳошон катия иқаи материалошон бо хушрӯвай. ира бинед духтарако шута кӯдак да мепӯшонен. ина нига шортикчаш катияй 50 сомон. туфа мебарен мисол. ина ёям 50 сомониян. 50 сомон. ҳамаям ино шортикошон катиян духтаро. бай дора ласина доран гохелоша. ҳамаш двоикаян 50 сомон. беҳтарин нарх кати пешниҳод шидестай. марамат дер накунен. ина платишкара бинен охи. иш худаш тохая. ина платишкай 50 сомон. шушта мепӯшонен кӯдакда беҳад фасонакай. ина марҳамат. ина и модело ира бинен сумкаву абадоку дигар ҳар чи доштаи нархшон 100 сомон. ира мана и 100 сомон. ин комплекто 100 сомон. кӯдакона турки оригинал. ба ҷинсовкои хушрӯ доран. ҷинсора садӣ кардена. ина ҷинсо духтарако 100 сомон. мана нигоҳ кунен оригиналан. мана 100 сомон. иам 100 сомона дастангитон. қаи хушрӯвай духтарако диден бурукаш катияй 100 сомон. марамат чанд даст ветка дора 100 сомон. кадомиша ки мегирен ина 100 сомон.
беҳад фасонаки хушрубат нархи дастрас кардаган. Инчунин инамино брендивиан духтаро ҳама шортикошон катяй. Нархи ино 180 буде. Ҳозир чанд каде? 120 сомон кардаган. Диден? Кристиан Диорои оригинал. И материалош ҳичи намешава. Мана амхе вай дуран шортикошон кати. Хушру некем шортикошон хичам аҷоибот. Мана 120 сомон шидагай. Ҳичи намешава. Сифати беҳтарин дора духтаро. Ана ваёш боша диден? Брижа доштаи вош бо. Ана қисми болора бинен. Ина боло будагиёшам ҳам хела. Мана. Чанд сом? 30 сомон. Инаи футболкора диден духтаро? Ё туркиян ҳамаш 30 сомон. Мана футболкачои хушру 30 сомон. Инаи размерои калон бошад бо 40 сомонай. Мана бинен чанд та расветкай, чанд та рисункай, инош 40 сомон. Марамат кадомеш дар корай нависен. И боло будагиам 40 сомон ая? 40 сомон. И тараф 120 сомони комплектои фасони хушру. Мана нигоҳ кунен. Ай пеш машмуда миёра нишонтим духтаро. Ина зарраҳои оригинал 5-6 сола будай размераш. Диден? Брижашам фасон, хичам. Материалошта гап нест хулас. Ана и тараф чанд сомияй? 100 сомон. 100 сомон. Ман ино 50 сомон. Ха, ина ё 50 сомон туркиян. Мана ё 50 сомон, дига ҳамаш 100 сомони. Ина миҷа кадомеша мегирен, а? 100 сомон. Мана ман инош 70 сомон. Кадом ҳамино? 80 мегирем. Ира бинен духтаро 70 сомони. 60 сомон. Ина 60 сомон ё 100 сомон, а? 100. Ина инош 100 сомон. Ина болора бинен. Ина ино 100 сомон. Шортикои турки дорем. Ё чанд сом? 50, 45. 45 сомони. Мана шортикои туркиям ҳастай. Ина ёям 100 сомон ая? 60 сомон. Ҳа, 60 сомон ягон чӣ дора? Не, худш бовай. Аҳа, 60 сомон. Ман инам вай дора. И двойка ая? Чанд сомон? 100 сомон. 100 сомон. Хулас борошон турецкия духтараку. Бо биёен ай пеш бинен. Пижама, нижни бельёям ҳастай. Инора бо метонен скриншот кунен, равон кунен, нархша пурсен. Ҳама чизошон да акция эълон кардагиян. Бинен халатои турецки доран. Касе халат гуфта буд. Ёрам акция кардагиян, арзон шидагай 350 сомон турецкиёра кардагиян. Баъдан медонед аксияи зури зур дар ана микртои духтагӣ ипек духтарако хеле нарх ягон ҷуда нест. Ва духтарако медонед ичи хеле аксия шидай киртаи намихе духтагӣ ипеки оригинал бо королевски барх дорад. Диден пешакаш и 800 сомон буд, ҳозир 500 сомон кардагиян. Ина 490 сомон кардагиян. Ина марамат оз дигар расветкоша дига моделошам нишон метем. Касе ипек оригинал харидани духтагӣ тайёр. Пас биёен ина турецки ана турецки ипек. Диден ина ин моделш бо дига хелай аҷоиб хушру 490 сомон. Баъдан ин моделша бинен бо бовар кунен ишаиш хушрувай ишаишда хушрувай бархаткати комбинированӣ кардаган материалош ҳамаш ипекои тоза бархтои тоза кати комбинированӣ кардаган пешакоша оро додаган. Мана 490 сомонӣ хеле нарх неста ягон ҷода ки киртаи ипеки оригинали нарх боша. Биёен духтарако ана рақамошон ҳаст дар рӯи экран. нависен шонаиро бинем фасониша. Нависен шона доставкатон мекунанд. омада натонен шумо худтон нависен худшон доставкатон мекунанд. Ина нигоҳ кунен. Ина ин моделам диден қахшрувай ишбо ира духтаро даётон боша. Ман италиянкаша нишон дода будам. Ина ипеки оригинал. Ина марамат каседа дар кора иҷа ипеки аднатони омадагай иҷаш боша ипеки 3D оригинал 490 сомон шидагай. به ایپک بسیار ایجادن نگاه کنین ایپکای خوش رو بسیار کدامش هم میگیرن 490 سامانه اینی میاشم ایاشم بینیم با چه خوش رو کدگه دختره کو مرحمت 490 سامانی کرتای ایپک از عکس قفا نمونن ایرایش هم ایپک دیدن ایپکی ترکی منه خواهن از اینم گیرن خواهن از اینم گیرن قبا ملایمه که خوش روی متریالش بهترین مدل با نرخ‌های دسترس دخترکو اینا جکاردن 650 بودن 590 انا اینا 590 سومون شدن دخترکو مرامت اینوش جکاردن دیدین عجیب فسون کرتوی تازه دبی دخترکو هم ترکیه جده هم دبی نگاه کنین
аҷоиб хушрӯ духтагӣ тайёр туркӣ будай. Ё ҳози аксияш даган 590 сомон. Ина кассе да киртои оригинал дар корай ҳатман биёен. Ай пеш бо тамошо кунен. И чанд сомон? 690 ина 590 сомон шудай. Диден духтаро оригиналош. Марамат хоҳишмандо ҳатман омада ай пеш бинен. Ина манекенда ҳастай духтарако нигоҳ кунен. Ина миям хелчи дагая 590 сомони тигрша бинен. Қа хушрӯ пешакш вишифка дора. Материалш аҷоибо духтаро. Баъд бо ҳаста ина ин моделш. Ишам ҳам хел 590 сомони. Марамат кассе да киртои инам хели оригинал духтагӣ тайёр дар корай. Пас биён ай пеш бо бинен хитон омада натонен хичон шумода доставка мекунан. Марамат рақамошон ҳаст. Ина ин киртакотон чанд сомон қа хушрӯай? духтарако иҷада ку кирта ай 80 сум сар мешавад. То охира тамошо кунен ай 80 сомона сар карда кирта меёбен. ин ай моделако 250 сума қа паплинакои хушрӯай турки. Мана инош 200 сомона. Мана турецки 200 сомон. Хеле кирта ягон ҷода нест духтарако. Хеле нарх кати шумо да дар кор боша ҳатман ин магазини Ясмина биёен. ин ай боло боша ҳамаш ҳам 590 сумия на. Мана ин болора бинен ҳамаш киртои оригиналан 590 сомон шудагай. Марамат нархо беҳад нархои дастрасан. Дер накунен чизе дар кор мешатона скриншот карда партоен шумо да доставка мекунан. Инчунин аксияи сумкоҳо доран. Сумкотон чанд сумай? 130 қа сумкачои хушрӯ. Ёям Туркия на 180 190 200 сума сумкоҳо ҳамаш 130 сомон шудагай. То 120 сомонам ҳатто метиан. Мана моделоша тамошо кунен. Мана нигоҳ кунен чихе сумкачои фасон ҳамаш аксия 130 сомон. Модел бисёр ай. ҳозир шумо да бо нишон тим аз ин тараф моделои сумкашам беҳад моделои хушрӯ доран. Нархошона даст раз кардагиан. Мана ина духтарако бинен чихе сумкачо ҳаст. Мана нархошон 120 сомон. на кадомиш дар кор меша скриншот карда партоен доставкатон мекунан. Инчунин иҷада материало ҳастай. Материалои беҳад хушрӯ. Ипекои турки оригинал. ҳамино ҳамаш чанд сумиш даган? Мана 700-650 будан. Ино туркиёи оригинал якум сортан духтарако. Нархошон 500 сомон шудага. Ина марамат рақамошон ҳаст. Касе ипеки турки кофтеста бод биёен. Ина ёша бинен чихе хушрӯае. Мана оригиналош дар анами нуқтаи савдо ҳастай. Ина ин цветчам хушрӯ бинен. Необычный цветои хушрӯ. Ина ино оригиналошай диден 450 сомон. Марамат ҳозир паделкаам бисёр дор ҳастай. Ман нишон додагием да дига наворум. Ана бад бо ҳастина ин модело. Инорам 500 сомон. Ёшама? Ира бинен чихе хушрӯан духтаро. Инаш дига нархан? Ина исеташ дига хелай нархаш дига ҳамаш 500 сомон. Инчунин паплинои турки белмандо оригинало ино чанд сомон? 280-270 сомон. Ина диден ҳамаш паплини туркияй. Баъдан духтарако 150 сума паплини турки доран. Ёш чанд? 150-200 инам хеле нархгузорӣ шудагай. Ҳамин хулас ки аз 150 сомон сар карда шумо паплини турки аз инҷа меёбен. Бамада металлико махқулши духтаро металликошона бинен. Оригинал якум сортай 700 сомая? 700 сомона нигоҳ кунен. Ина касе инам хеле паплинои хушрӯ мекофт ипекои фасон. Пас биёен. Тамошобино ина шарфо низ ҳаст айҷа. Аз 80 сомон сар мешава шарфои ин нуқтаи савдо. Марамат биёен бохтон бинен. ҳозир брендчамаш мода нишон тиям. Ина диден ҳамаш бори дубаяй. Кадом моделш мода дар корай аз 80 сомон нархи шарфошон сар мешава духтаро. қимат 200 сомая. шарфотон ай ҳама қиматиш чанд сомай? Ай ҳама қимат шарфтон чанд сомая? Ҳа, то 180 сомон будай. Ира бинен хушрӯа.
خلاص این شرف هم میتونین از این نقطه سودا پیدا کنین. این چونین دخترکو акцияш дага киртора 80 сомон кардаган. Инами киртояй ку паплинак духтаги тайёр ҳозир нишон метиҳан. Мена нигоҳ кунед ҳозир нишон метиҳан 80 сомон. Ина марамат, ина иҷа да глош бисёрай, рангош бисёрай. Кадомеша мегирен ина ҳа. Ина инҷа ҳамаш платячаҳои фасон ира бо тигмадор. Туркия на бо 80 сомон. Мана диден киртачаҳо 80 сомониш даган. Ина рангоша диден қарангакои хушрӯ дора. Аҷоибо духтарако кирта 80 сомон. Ина платя кардаган. Ям 80 сомоня. Қай хушрӯай духтаро ҳам материалаш ҳам духча бинен охе. Чихе фасонакай 80 сомон дер накунен. Ҳатман биёен ай пеш бо бинен. Ина инош боша киртои қиматиян. 150 сомон кардана. Ина ёша нигоҳ кунен. Ёшам аҷоиботай. Ихе апа пеша нишон тиен. Мана нигоҳ кунен. Мана ина ино 150 сомон шудай 300 сомона будай. 150 сомон шудай. Ина рангош, моделош, необычный. Ина иш хушрӯй аст ки Туркия духтарако. Мана духтаи тайёр. Ҳозина духтаги тайёра нишон метиҳан. Нигоҳ кунен. Духтаро 150 сомон мана турки тайёри хушрӯ. Марамат рақамошон ҳаст. Омада наметонен духтарако нависен шона хитшон шумо да доставка мекунанд. Инам инҷа ҳамаш 150 сомонӣ киртои необычный фасон хушрӯ нархҳои дастрас. Паплиноамаш туркия. Паплинои турецкий мана 150 сомон. мушобино бинен ҳамаи чи иҷада ҳастай. Ина кадомеш дар корай чизе дар корай скриншот кунен партоен шумо да мефаҳмонанд доставка доранд. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. тамошобино ёдовар мешавем ки ин нуқтаи савдо қарор дорад дар маҳаллаи Зарафшон, поёни поликлиникаи 14 рӯ ба рӯи шаҳраки 117. марамат биёен бо ай пеш хитон бинен духтарако. боварӣ дорум нархҳошон молошон шумо да писанд мебиёяд.